Салом алейкум дӯстони азиз, сӯзи назарин саломатиё хубай духтаро. Ози ман як нуқтаи савдора шумода тавсия метиҳам. Ҳамин қадар футболка ва намихе буруку брижои фасон доранд. Нархошон даст расай марамат барои шавҳаротон метавонен харидорӣ кунанд. Ман рақамҳои хӯрака мемонам дар рӯи экран. Доставка доранд, куҷое ки хоҳен доставка доранд. Ба медонен духтаро. И духтарак да метавонен шумо бо вай дархост кунен. Либосои кӯдакӣ ва дигар чизе дар корайтона доставкатон мекунад. Аз бозори Корвон чизе дар кора инам духтар да нависен шумо да харида равон мекунад. Хулас иҷа бозори Корвон тарафи Тилобозор даҳам дарвоза чорум қатора. Ина даҳам дарвоза биёен дасти чап мешавад чорум қатор. Марамат маълумоти бештара бо аз хучум пайдо кунед. Бинен чӣ хел футболкаҳои фасон доранд. Иҷа бори Гуанҷу ё бори Тошкент сифатҳои хубуш ина нигоҳ кунед. Кадомша мегирен 90 сомонай. Мана моделора бинен чӣ хел бисёрай 90 сомонӣ ина беҳад хушрӯ ва арзон мешавад. Шумо нависен шуна бо маълумоти бештара аз хучум пайдо кунед. Фақат инами намудаш дигар нархае. Инамиш 110 сомона и материалша ҷойба кай нигоҳ кунед. Аи сафедчам бидай 110 сомон. Дигар ҳамаш 90 сомай бо арзон мешавад. Нигоҳ кунед. Касе опто мегира ино бо арзонтар мешаванд. Мана ҳама намуд моделҳо ҳастай 90 сомон. Мана теннискои хушрӯ сифатҳои беҳтарин доранд. Нахе футболкаҳо доранд. Ира бинед кадом намуди шумо дар корай дар иҷа пайдо мекунен. Размеро ҳамаш ҳастай. Баъд медонен духтаро оптови ҳам доранд. Ина касе да оптови дар корай марамат нависен маълумоти бештар аз хучум пайдо кунен. Ба ҳамаи ҷои Тоҷикистон доранд доставка. Куҷое доставка мехоҳен ҳастай. Диден духтарако ҳамаи чӣ доранд. Ҳам оптови ҳам дона. Баъд медонед инахе брижои хушрӯ доранд. Брижошон ҳамаш 100 сомония. Бо метавонен амрои хучунам суҳбат шавем бо ягон сум арзон мекунанд. Ина нигоҳ кунен охи духтаро чӣ хел моделакҳои фасон доранд. Ҳамашон ина ёш бо хушрӯ бурукошон. Қа сабука кай мана духтаро. Узки широки чӣ моделе ки барои мардҳо ҳастай дар ин нуқтаи савдо шумо пайдо мекунен. Маламерка размерои великан чӣ размере дар корай. Ина ё хушрӯ сабука хушрӯча ҳамаи ҳамино 100 сомонай бо арзон мешавад ягон суме. Мана бинен моделако чӣ хел бисёранд. Хулас як бор дигар такрор мекунем. Инҷа бозори Корвонай тарафи Тилобозор даҳам дарвоза чорум қатор. Мана сифатҳои иша бинен. Мана рӯ барои пожарник будай. Мана диден моделакора сифатҳоира бинен охтухтаро хушрӯи материалошон нархошон 100 сомон арзон мешавад. Ина 190 сомон да шумо шавҳартон да метавонен як сар форма кунед аз ин нуқтаи савдо бо сифатҳои зур доранд. Мана инаи моделоша бинен. Инаи расветкош ҳаст. Диден баданаи витрёвкаҳо доштияна ё тоқая хчон. Инаиш двойка буда ё чанд сомон? И подростковия я 150 сомон кати бурукоша ина ё. Ина нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ двойкачаҳои фасон ҳам оптови доранд ҳам дона. Мана марҳамат маълумоти бештара аз хучум пайдо кунед. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Медонем ки бисёриҳо мардонара мепурсанд. Танҳо занона мо дорем дар каналмон. Ина мардона шумо да марҳамат нархҳои хуби хуб. Мана туҳфа карданиен хариданиен духтарако биёен айпеш бо бинен агар омада натавонен ман рақамҳоям хӯрака мемонам шумо да дара бурда доставка мекунам. Тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон да доранд доставка. Ира моделора бинен чиқа моделҳои фасон. Чӣ либоси занона чӣ либоси кӯдакона чизе ки аями Корвон дар корайтон ами хӯрак да нависен сурат мепартоя интихоб кунен доставкатон мекунанд. Ана баъд инаи чӣ? Инаи мардакои калон буда размерои калон балишмерка ё чанд сомай тенниска? Инаи моделош 100 сомонӣ будай ё размерои калонай. Марамат бо сифатҳои хубан. Ина великан размерои великан мепурсанд. Размерои великан мардҳои калонсолда ина ҳастай бинен. Ҷинс чанд сомай? Брижои великанам ҳаст. Инаи костюми ҷинс 200 сомон. Ина брижои великанам доштиям. Хулас нависен шуна бо пирра карда шумо да мефаҳмонанд.